Ассалом, подписчикои азизу меҳрубони ман вау духтаракое ки ҳамеша моро пайгирӣ мекунен. Умедворум ки ҳамаи шумо сиҳату саломат ҳастен. Ман низ сиҳату саломат ҳастам. Имрӯз тасмим гирифтам ки барои шумо моҳӣ бирён кунам ва тарзи тайёр карданашро ба шумо нишон диҳам. Чӣ хеле ки мебинед, мо моҳиро майдареза кардем ва намак карда ҳозир бошад дар орд тар кардастем. Хушрувак дар орд якҷоя мекунем. Баъдан рӯғани ҷӯш дар рӯи пилта дар ӯ жарид карда ӯ гирифтан мегирем. Ягон мушкилӣ надорад, хеле осон аст. Ман ки моҳӣ жарид кардам, хостам ки якбора видео кунам дар канал Партон, шуморам тамошо кунед. Шумо даям мотиватсия шавад. Ина мехоҳед чӣ хеле ки шумо дидаистен. Мо дар орд якҷоя карда баъдан ба рӯғани ҷӯш меандозем. духтару ман ин видеоро партофта будам 2 рӯз пеш. просмотри хушрӯ гирифт, лекин аз сабабе ки ман дар видео музика мондагӣ будам, барои ҳамин авторские права мегӯянд, манам хеле гирифтак. ӯ дар ютуб зарар дорад дар канали ман. Барои ҳамин ман видеоро удалит кардам, айсар монтаж кардаистам бе ягон музика. Баъд як хел хейтро бигем мешавад. Нависиянд ки видеоҳоро беовоз мон. Лекин видеоро беовоз чӣ хел мемонам? Ман хел музика мондам, музика авторский гирифт. Канали маро маҳкам мекунад. Барои ҳамин намешавад просто так видеоро бигирию бимонӣ. Барои ҳамин моро дуруст фаҳмед, духтаро. Ман меҳнат карда тайёр мекунам, музика мемонам, дар канал мепартам, ӯ омада жалба мебиёяд. Барои ҳамин ман маҷбур ҳастам ки дар бораи кори мекардагим гап занам. Барои ҳамин хоҳишмандо бидроянд тамошо кунанд. Касе ки маъқул нестай, ба фикрам ки ютуб пури видеоай, метавонед ки ба ҳазур даромада тамошо кунед. Лекин ихе бигирем, агар дар даруни 50 комментария як дона комментарияи негатив мегӯянд, чӣ мегӯянд, ҳамтарин. Дига ҳамаи подписчикои ман гапҳои хуб нависдагианд, дар ҳаққам дуо кардагианд. Барои ҳамин ман барои подписчикои азизу меҳрубони худам озвучка мекунам. Кадомеда ки маъқул нашавад, телефонашо метавонам ки паст кунам, баъд видеоро тамошо кунам. Намехоҳед субҳ сирха карда мо мегирем моҳиёро. Нигаҳ кунед чӣ қадar хушрӯ жарид шид. Субҳ сирха. Сирха карда гирифтем. баъдан духтаро дастгириро фаромӯш намекунем. Ҳама каса лайк, комментария ёро фаромӯш намекунем. фикр мекунам уқа мушкилиам надорад. ина чӣ хеле ки мебинед моҳиёи мо тайёр шиданд. ина мехоҳед субҳ сирха ки хушрувак шид. хайр духтаро, то видеоҳои оянда сиҳатманд бошед, хушҳол бошед. хайр.